салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. мавзӯъҳои имрӯзаи мо оиди Сиван, батли Шахеру Лонли, визофи эмигрант да Элон, Ралик Мирзо ва батли Фавик. сар мекунем ай Сиван. Сиван баъдай ба авлодмедия ба кор даромаданаш ай ба чакои сектор як хела гап фаҳмид. Шам эки мистер Хе да видео Сиван ҳар гап гуфт. Сам батлда короче барон мехеза, Сиван задиват мекунам. Мехеза худаш пеши барон мерава. Вообще это путат кадаги, это бояд ҷавоб гидаига пут. Короче ай пишти нами коройто ҳамаи одамои сектор рафт. Чхеле ки ба ҳама маълум аст Сиван да батли қатли Лонли бо барон гапошон мегреза. Барон дар ҳамуҷа Сивана ҳақорат мекуна. Ай видеои Шам маълум мешавад ки Шам Сивана барои ҳамон коре ки гузашта шудагиай дар видеош ёдовар мекуна. Ай иҷа бармеояд ки Шама қарш кардагиай ки Сиван баъди ҳамиқа кор рафта да авлодмедия кор карда да уҷа пешравиша бо барон мекуна. Шам бо да видеош мега ки чандта намояндаи сектор ай пушти тай группа бромад ба мисли Чейз, Крип ва дигаро. Мега ма ҳаққи сектор гуфтана ай дасти ты кашида гирифтам барое ки баъди пароканда шудани сектор ма бо сектора барқарор кардам. Да охири видео Шам як навистаҷот мондагиай ки да уҷа навишта шудагиай ки репа баск Сиван. Аз байн уқа вақт нагзашта Сиван история мекуна ва гапои чиқир мега. Да историяш навишта шудагиай ки одамое ки мехоҳин ҳамроҳи ма парвоз кунен ай лавои красовкиём газен. Не ки донен ки вақте шумо и кора мекунен одамое пайдо мешавад ки ай красовкиёи шумо мегаза. Мо фикр мекунем маънои и гапош и хелан. Одамое ки ма да бахилӣ дорен, видео када ай номи ма ном кунен. Аммо донен ки вақте шумо мехезен одамое пайдо мешаванд ки шумо да бахилӣ мекунанд. И ответи Сиван да Шам эки мистер Хе буд. Хотиррасонтон мекунем ки як вақт бачакои хезерам дар вақте ки барон ҳамихе вақти боло хестанаш буд, и ситуация ай сари вайорам гузашта буд. Дар бисёри видеоҳо ва трекошон барона ба ҳар хел гапо намёк медоданд. И чиз ай сари шонам гузаштагӣ буд, қати шогирдош. Так што гуфтанием ки и чиз ай сари Сиванам мегзара ва бо навбати дигар кас мешава. Мегзарем да темаи Шахер ва Лонли. Касое ки да дуруни репам ба фикрам аллакай хабар доранд ки хезел Лонли қати Шахер бояд батл броянд. Лек танҳо ҳоли ҳамихе овозай. Чхеле ки мухлисошон аллакай дидан ки видеокини ай тарафи Лонли сар шид. Лонли да видео Шахера хатогиёша хотиррасон када ура мега та дига хезен нагӯ. Хулас Шахера ай хезе сир кард. ай ҳами рӯз иборатан т ай хезе ронда пашол вон шавид. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. баъдан Шахер видео кард ва да видеош гуфт ки ҳамат ба як тараф равен. Мара касе да хезе гирифтай ҳамун одам ҳақ дора мара сир куна. Бо чанд қаб паси Шахер клип бировард ва да клипаш хезера 5 сомон да Шон МС мефуруша ва Шон мега хезера дарте. Шахер бошад да ҳамунҷа хезера алов мезана. мо фикр мекунем Лонли ай рӯи ҳами корш да Шахер визиф доданиай. Хотиррасон мекунем ки 2018 сол ҳами ду нафар да батлери стол рӯбарӯ ғалтида буданд. Шахер да ӯ батл тайёрии хуб дида буд. Лек Лонли да ӯ батл ягон гапи баъд да адреси Шахер нагуфта буд. Ай рӯе ки Лонлира ҳамуҷа баъди батл да хезе гирифта буданд. Хулас ай мавзӯъҳо бисёриҳо хабар доранд. Агар и гап ғайраи овоза буданаш рост боша ва агар и ду нафар бо да саҳнаи батл рӯбарӯ ғалтанд и дафъа чӣ гап мешида бошад. Лек боя бор дига ба шумо хотиррасон мекунем ки танҳо овозай ай гап танҳо реперо хабар доранд, лек на ҳамаш. Хайбо интизор мешем ва мебинем ки охири и гапо чӣ мешава. Темаи батла як тараф мемонем ва мегзарем да темаи Шон МС. Шон МС да Instagram видео кард ва да видеош мега мара меган та ай шогирдот хафаӣ. Меган шогирдот ай ты рафтанд. Шон мега ма ай шогирдом хафа нестам, лек да видеош даруш камтар нофорӣ дида мешава. меган ай шогирдот хафаи, меган шогирдот ай ты рафтанд. Кадоме ки қати ма буда ай ма рафт ма ҳеҷ вақт хафа нестам. фикр мекунем и гапош намёканд. Хафа нестам гуфта хафа буданша нишон додани ай. Мегзарем дар мавзӯи Синат Шарипов. Синат Шарипов дар промои эфираш нашод пробкаҳои Тоҷикистон мега. ҳамон вақт кадом подписчикаш гапша хато мефаҳма ва қатиш ҷанг мекуна. Да ҳамон промои эфир бо Фавик гап мезана. Фавик ҳамуҷа мега ма бояд батл бром ва бояд элан ташкил куна батла. мо натавонистем ҷои суханҳои
фавика съёмка кунем ва пешкаши шумо кунем. Не ки акаи Саид яъне Элен ига па тасдиқ кард. Мебинем ку батли навбатиш чӣ хе мешава. Мегзарем дар мавзӯи Ралик ва Мирзо. И ду нафар ай Питер ба ватан баргаштанд. Баъди ҳамиқа меҳнатҳо рафта батла гузаронданд. Синат Шарипов боша як симкартара ай Ралик абрадна талаб кардестай. Ралик хела хуб баромад карда батл. Дар охир Ралик ҳамада раҳмат мега ба ҳар як шахсе ки дар Питер дастгириш кард. Бачо рафтесяна Мирзо Ралик я история кадаги матбет мекунам та брат. Рафтеси рои сафед брат. Биги симкартара армоно дар дили намона. Симкарта рабте ма? Симкар рабте? Ралик ҷабё. Бачора чӣ гуфтани? Бачо азор Аҳмад барои дастгирӣ кун аҳолии Питер. Чӣ бугум? Пидар Аҳмад радной. Аманистага карашта рои сафед. Ами ай Питер рафт. Чӣ хеле ки мо камтар пас дар историяи Ралик дидем, вай аллакай дар Тоҷикистон қарор дорад, аллакай кӯчаҳои ватана история кардестай. Хуш омадӣ Ралик. Мегзарем ба мавзӯи эмигрант ва бо обратно ба мавзӯи батл. Эмигрант ё ин ки чӣ хеле ки никша иваз кардагай хидмонс ки Элленда визов дод. Дар видео эмигрант мега ман мехоҳам як бор хатти судя батл бром. Ма имрӯз визов метиҳам Элленда барое ки ман мехоҳам як бор қати судяи батл кунам. Эллен буроя батл кунам қати мама да ӯ батла нишон тиҳам ва ӯ бо батла нишон тия. Батле ки эмигрант қатистиё ба батл кардагиай, Эллен вақти овоз додан мегатре ки якм раунди такрор шудагиай ва бо ҳамин тарз овозша дастиёпа метия. Мумкин ин чиза қайд карда дар назар дошта бошад ки Эллен ӯра пасудид кард ва фикр мекунад ки стиёпара да батл бридагиай. Эмигрант бо қайд мекунад ки Эллен майдон буроя ма ӯ да нишон тиҳам батл чиай ё ин ки баръакс мумкин вай мада ягон чизи дигара нишон тия. Ба шумо ёдовар мекунем ки Шахирам як вақт Элленда визов дода буд ва Эллен барои батл бромадан бо Шахир 50,000 сомонӣ гонорар гуфта буд. Лекин эмигрант ҳам яке аз шахсое ҳастае ки қати нафарои хела шинохта батл кардагиай. Мисол Абада Райдерс Стёпа ва дигарон. Интизор мешавем ответи Эллена. Бо мебинем ки чӣ гап мешава ва шуморам аи хабарои навшам хабардор мекунем. Хайр тамошобинони гиромӣ, дар ин ҷо барномаи мо ба итмом расид. Лайк мондан ва подписатсия карданро фаромӯш накунед. Хайр то боздид.